Встречайте фантастический дуэт наставников, на сей раз Казахстана и Таджикистана. Мадина Садвакасова и Зафар Абдуалимов. Наверное, нет на свете праздника милее. озмуни байнамилалӣ бо тамоми овози шабакаи телевизионии Мир Зафар Абдуалимовро шинохтатар кард, чунки ӯ дар ин озмун ҳамчун овозхони тоҷик аъзои ҳакамон буд. сарояндаи беҳтарин зан ва сарояндаи беҳтарин мард гирифтем. ду ҷоизаи дигар ду ҷоизаи дигар. Таджикистан 8 баллов. талошҳои Зафар ба он хотир аст ки дар саҳнаҳои ҷаҳонӣ зафарёб шавад. мебинам аз сурудҳои тоҷикӣ чӣ хел шунавандаи рус лаззат мебарад. бозхонаи таронаҳо бо сабки мухталиф аз ҷониби сарояндаҳои гуногун Зафарро нороҳат кардааст. халқӣ бошад боки нест, лек суруди нафари дигар бошад, ин мумкин нест. ошкортарин суҳбат бо овозхони ҷавон Зафар Абдуалимов дар барномаи навбатӣ омад. дар Русия суруди як нафареро сарой бепурсиш кор ба додгоҳ мерасад. кор ба додгоҳ албатта ки мерасад. ман дар аҷабу аҷаб ба ман дар аҷаб аст ёре. шом якшанбе танҳо дар телевизиони душанбе. тунести ки занам шона зулфи печона.